салом дӯстон, имрӯз мо дар таърихи ду ҳодисае суҳбат мекунем ки метавонист тамоми инсониятро аз рӯи замин нест кунад. ин ду ҳодиса дар 150 соли охир рух додааст. соли 2015 ҳукумати амрико собиқадори низомӣ ҷон бордро иҷозат дод ки дар бораи ҳодисае ки соли 1962 рух дода буд суҳбат кунад. ҳодиса чунин буд: ба воени базаи амрико ки дар ҷазираи окинава буд фармон мешавад ки ба ссср, хитой ва корея фавран зарбаи ядерӣ зананд. дар ин воени база миқдори даркории ракетаҳо вуҷуд дошт ва метавонист ссср, хитой ва кореяро ба хок яксон кунад. ин капитан бо номи ҷон бордно ҳамон рӯз навбатдор буд ва ба чашмони худ бовар намекард ки ба ӯ чунин фармон шудааст. ӯ фикр кард ки дар ин ҷо ягон хатогӣ аст, лекин барои фикр кардан вақт надошт. дар ин ҳолат хулосаи ин капитан метавонист дуньёро вайрон кунад, аз сабабе ки вақте амрико ракетаҳояшро сар медод, аз ин тараф албатта ссср, хитой ва корея ҷавоб мегардонданд. дар ин ҳолат мавҷудияти одам дар рӯи замин тамом мешуд. хулоса капитан ҷон телефонро гирифта ба роҳбари худ занг мезанад ва мегӯяд ки ба ман фармони нодуруст дода истодаанд. сардораш мегӯяд ки мо ҳоло фармонро месанҷем ва дубора ба ту равон мекунем. вақте ки фармонро дубора равон карданд, капитан дид ки боз ҳамон фармони пешина зарбаи ядерӣ ба ссср, хитой ва корея. капитан ҷон фикр кард ки дар ин ҷо хатогие ҳаст ва ба коргарони худ гуфт саросима нашаванд барои сар додани ракета. дар байни сарбозон яке аз онҳо ба фикри капитан ҷон зид омад ва хост бе иҷозати капитан ракетаро сар диҳад. капитан ду сарбозро фармон дод ки агар ин сарбоз бе иҷозати ман кӯшиши сар додани ракетаро кунад, ӯро ба қатл расонед. капитан бори сеюм ба сардораш занг мезанад ва хоҳиш мекунад ки боз як бори дигар фармонро санҷида бароянд. вақте роҳбарияти капитан ҷон бо диққат фармонро месанҷанд, мефаҳманд ки фармон хато дода шудааст ва дарҳол фармонро бекор мекунанд. баъди ин ҳодиса ҳукумати амрико таҳқиқот мебарад то фаҳмад ин фармони нодурустро ки метавонист боиси марги тамоми инсоният шавад кӣ додааст. баъди таҳқиқотҳои зиёд гунаҳгори ин ҳодиса як майёри навкор будааст ва аз сабаби бетаҷрибагӣ фармони нодурустро ба капитан ҷон равон кардааст. акнун шумо тасаввур кунед, ҳукумати амрико ба ин майёр ки метавонист сабаби марги тамоми инсоният дар рӯи замин гардад чӣ ҷазо дод? фақат як звани ӯро паст карданд, яъне ӯ буд майёр, шуд капитан. на аз кор хориҷ карданд ва на ба ҳабс кашиданд, фақат як рутба поён карданд. ҳодисаи дуюм соли 1983 дар Советский Союз рух дод. дар ҷои назорат ва ба кор даровардани ядерни ракетаҳо подполковники советский армия Станислав Петров навбатдор буд ва ногаҳон спутники огоҳкунанда бонги хатар зад, яъне тревога. Космическая система выдала сигнал. Пошла ракета, повторяю, пошла баллистическая ракета. Военная база, западное побережье США. Военная база. Время старта 00:15:03. Всем немедленно занять свои рабочие места. Пошла вторая ракета. Повторяю, пошла вторая ракета. ҳамаи таҷҳизотҳои огоҳикунанда ба кор даромада ва нишон доданд ки амрико тарафи ссср 5 ядерни ракета сар дод. петров бояд дарҳол ба роҳбарият занг зада иҷозати зарбаи ҷавобиро бигирад, яъне ответный удар. лекин истода ба хулосае омад ки агар амрико хоҳад ба ссср ҳуҷум кунад, 5 ракета сар намедиҳад, аз сабабе ки 5 ракета барои тамоми ссср бениҳоят кам буд. ва худ ба хулосае омад ки ин бонги хатар дурӯғ аст. сарбозон ва роҳбарият ӯро бисёр маҷбур мекарданд ки барои зарбаи ҷавобӣ иҷозат диҳад. лекин петров ҳис кард ки дар ин ҷо хатогие вуҷуд дорад ва телефонро гирифта ба роҳбарияти ҳарбии ссср занг зад. Товарищ полковник, докладывает Петров. Доложите статус. Я выдаю вам ложную информацию. Вы что, заявляете, что это ложная тревога? Так точно. Тревога ложная. Ракеты нет. петров тамоми устав ва қонунҳои низомиро поймол карда аз ҳисоби ҳиссиёти худ ба роҳбарият хабари нодуруст дод. аз сабабе ки агар ин хабарро намедод, роҳбарият барои зарбаи ҷавобӣ
ӯро маҷбур мекарданд. баъди таҳқиқотҳои зиёд фаҳмиданд, ки Петров ҳақ будааст ва он бонги хатар бо сабаби хатогии электронӣ рух додааст. ин ҳодисаро то соли 1998 махфӣ нигоҳ медоштанд. соли 1998 Петров дар як суҳбат гуфт, ҳамон рӯзи ҳодиса ӯ бояд навбатдор намебуд. Петров он рӯз аз тани як ҳамкораш ба кор баромада буд. бо ин сабаб Станислав Петров сабаби наҷоти миллионҳо одамҳо шуд. соли 2006 дар Ню-Йорк ООН ба Станислав Петров шаҳрвандии дуньёро дод ва 25 000 евро ҳадя кард. мутаассифона соли 2017 Станислав Петров аз олам даргузашт. дӯстони азиз, дар канал обуна шавед ва дар комментария нависед, ки дар таърихи кадом ҳодиса мехоҳед маълумот гиред. дар видеоҳои гузашта якду бародар, ки ҳоло шумо комментарияҳояшонро дар рӯи экран мебинед, хоҳиш карданд, ки дар таърихи пирамидаҳо як мавзӯъ кунем. худо хоста бошад, дар видеоҳои оянда ин хоҳиш шуморо мо ба назар мегирем. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.